муҳтарам дӯстдорони футбол, дар ин ҳафтаҳо хело хабарҳои шавқовар баромад. Реал чанд моҳ мешавад ки мехоҳад Гарет Белро фурӯшад, ки яке дастаи хитоӣ пайдо шуд, ки ӯ тайёр буд ба Реал пули трансферро диҳад ва худ бозингари валиавиро бошад, маоши осмонӣ тайёр карда буданд. Аммо мадридиҳо ин трансферҳо барҳам доданд. Биёед мефаҳмем барои чӣ ин тавр шуд ва дар охири ҳафта дар бозори трансферҳо чӣ рух дод. Пеш аз видеоро сар кардан мехоҳам фаҳмам то чанд дараҷаро шумо футболро мефаҳмед. Оё шумо метавонед ба ин саволи навқадар қинди мо дар комментария ҷавоб диҳед. гуфтугузор бо Интер барои Икарди хело мушкил рафта шудааст. Барои ҳамин Юве фикр дорад ки аз Манчестер Юнайтед Ромело Лукакуро харад. Дастаи Турини мехоҳад дар трансфер Пауло Дибаларо ҷамъ созад, то ин ки нархи бозингари белгиявӣ камтар шавад. Пешаки Ювентус шартномаи Тоттенхемро барои харидани Дибала бо нархи 80 миллион евро рад кард. Вақте ки Ювентус ҳамлагари нав мехарад, Мойзе Кинро бо Эвертон бо нархи 40 миллион евро мефурӯшад. Ҷамъи бонусҳо. Даромади гап, ҳамаи подписчикони канали бародарон метавонанд бо промокоди TouchFood дар вақти регистратсия кардан дар 1xBet то 6500 рубл бонус гирад дар якум депозити кардагиатон. Имкониятро аз даст надиҳед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар Париж қарор бароварданд ки бо Неймар ҷудо шаванд. Барои ҳамин онҳо мехоҳанд бо Барса ҳамкорӣ кунанд ки дастаи каталонӣ пули трансфери Неймарро надорад баъди харидани Де Йонг ва Гризман. Ба ғайр аз ин ПСЖ мехоҳад аз рӯйхати Барселона ду бозингарро интихоб кунад ки дар он ҷо номи Ракитич, Дембеле, Каутиньо, Самиду ва Умтити аст. Хабар аст ки гуфтугузор бояд ба наздикӣ ба анҷом расад. ПСЖ бошад бо Эвертон дар бораи трансфери бозингари 29-солаи Идрис Гае маслиҳат кард. Парижиҳо барои бозингар 35 миллион евро медиҳанд. Якумин трансфери ҷиддии Премер Лигаи Англия ба наздикӣ ба анҷом мерасад. Арсенал ба Лил барои ҳамлагар Николя Пепе 80 миллион евро медиҳад, ки ӯ дар сезони гузашта 22 гол зад дар чемпионати Франсия. Барои гузаштани бозингар ба Арсенал агенти ӯ ҳавасманд буд, аз сабабе ки танҳо дастаи лондонӣ тайёр буд ин миқдор пулро диҳад нисбат ба дигар довталабон. Ва боз Арсенал мехоҳад ҳимоятгари чапи Селтик Киран Тирниро харад ва боз тайёранд барои ҳамлагари Гримео Эвертон 40 миллион евро диҳанд. Манчестер Юнайтед пурра трансфери Сергей Милинкович-Савичро бо Латсио маслиҳат кард. Ба дастаи Рими Юнайтед 75 миллион евро пардохт мекунад. Ҷамъи 15 миллион бонусҳои гуногун ва 10 миллиони дигар ба агенти бозингар. Ҳамин тавр гузаштани позашиники Спортинг Бруно Фернандеш ба Юнайтед наздик аст. Барои ӯ либосулхон 62 миллион фунт медиҳанд. Ин трансферҳо барои Юнайтед хело муҳиманд. Реал Мадрид бохти ҷиддӣ дид аз Атлетико бо ҳисоби 7-3. Дар ин маврид Рамос озодона гуфт ки онҳо бозиро риданд, ки ин дар ҳақиқатан вазнин буд. Нигоҳ накарда ба ин шармандагӣ Гарет Бел ҳар дақиқа механдид. Вақте ки ӯ ба майдон даромад, Реал аллакай 6 гол ба дарвозаи худ сар дода буд. Мумкин ки бозингари валиавӣ аз шартнома пешниҳод кардаи дастаи хитоӣ хурсанд буд, ки онҳо тайёр буданд дар як ҳафта ба Бел 1 миллион евро диҳанд. Хабар буд ки Бел ба Хитой парид то ин ки бо дастаи хитоӣ шартнома бандад, ки баъди фурӯхтани бозингар Реал тайёр буд ки маблағ аз фурӯшро ба трансфери Пол Погба сарф кунанд. Ҳама фикр мекард ки ин сериал ба анҷом расид, аммо дар охири дақиқаҳо Реал трансферро барҳам дод. Сабабаш ин ки дастаи хитоӣ барои трансфери Бел пули кам пешниҳод кард. Дар охири дақиқаҳо Реал фикр кард ки ӯ метавонад аз фурӯши Бел пули бисёр кор кунад. Барои ҳамин гуфтугузор ба охир расид. Ба гуфтаи ҳар хел сомонаҳо Бел ва одамони гирду атрофи ӯ хело хашмгинанд. Онҳо дигар намехоҳанд бо Зидан ва Перес ҳамкорӣ кунанд. Шавқовар аст. Оянда чӣ гап мешуда бошад? Дӯстон, ба ҳамин тамом. Умедворам ки видеои мо ба шумо писанд меояд. Аз ёд набаронед лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва боз ба зангулача зер кунед то ин ки аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, то боздид.